Чу меоварӣ рӯ ба боландагӣ, шукӯҳат диҳад офаринандагӣ. Дуруду паёмҳои фаровон, бинандагони арҷманди телевизиони Синамо, нашри навбатии барномаи офаринандагӣ аст манзури шумо. Мо дар арафаи яке аз бошукӯҳтарин ҷашнҳои бостонии миллӣ, ҷашни Сада қарор дорем ва маълум аст, ки 29-30 январ ин ҷашн дар қаламрави Тоҷикистони азизи соҳиби истиқлол бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад ва чандин сол аст, ки мардум дар ин рӯзҳо, махсусан дар рӯзи ҷашни Сада, хурсандӣ мекунанд, хушҳолӣ мекунанд ва мекӯшанд, ки расму маросимоте, ки муртабит ба ин ҷашн аст, онҳоро эҳёву зинда кунанд, чунки эҳё ва зинда кардани маросимоти ҷашнҳои миллӣ дар мисоли ҷашни Сада эҳёи хотираи таърихӣ ва қувват бахшидани мафкураи миллӣ аст. Бо ин мақсад ба студия фолклоршунос, мудири шӯъбаи фолклори Пажӯҳишгоҳи забон ва адабиёти ба номи устод Рӯдакии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Абдуламини Маҷнунро даъват кардем. Хуш омадед, Абдуламинҷон. Мавзӯъмона дар атрофи ҷашни Сада ва ҳамбастагии миллӣ тахсис медиҳем ва дар атрофи ҳамин мавзӯъ шурӯъ мекунем, аз таърихашу, аз устурашу, аз ино, баъд дунбол мекунем суҳбатро. Бифармоед. Салому дуруд ба шунавандагони ҳамин телевизиони Синамо. Сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми ҳориётабор аст, ки яъне дар баъзе сарчашма оварда шуда ки аст, ки таърихи зиёда аз 30 000 сола дорад, дар баъзе сарчашмаҳо оварда шудагӣ аст, ки таърих зиёда аз 6000 сола дорад. Аз ҳамин бармеояд, ки аз рӯи ҳамун чизҳои таърихие, ки мо ба ҳамин ҷашнҳои миллӣ ва мардумӣ агар назар афканем, яъне ино ҷашнҳое, ки дар тӯли ин қадар асру солҳо то ба имрӯз омада расиданд, сабаби асосии ино ҷашнҳои миллии мардумӣ ба ҳамон маъно аст, ки яъне бо ягон дину мазҳаб рабт надоштан ва то ба имрӯз омада расидан аст. Яъне ҷашн ҷашни мардумӣ аст. Гузаштагони мо ин ҷашнҳоро ҷашнҳои чоргона мегӯянд: ҷашнҳои Сада, Наврӯз, Тиргон ва Меҳргон, яъне бо фаслҳои сол, яъне худи ҷашни Сада дар зимистон, Наврӯз дар баҳор, Тиргон дар тобистон ва Меҳргон дар тирамоҳ. Яъне ино яке аз ҳамон ҷашнҳо, ки чӣ хеле ки мо дар боло қайд кардем, яъне ҳамин ҷашнҳои қадимаву мардумиву яъне ҳамон ҷашнҳои деҳқониам гӯем, ки мо ба ҳамин чиз хато намекунем, барои ин ки ино ҷашнҳо ҷашнҳои ҳамон табиъ ҳастанд, бевосита ба табиат ту чиз сарукор мегиранд. Яъне ҳамон рамзи асосии ҳамин ҷашни Сада ин як рамзаш ин офтоб аст. Яъне ҳамон чизи бай аз ҳамон даврае, ки мо шаби чилла ё Ялдо мегӯянд, шаби Ялдо, яъне зоиши ҳамон офтоб аст. Яъне таваллуди таваллуди офтоб ё меҳра ва чиҳилумин рӯзи таваллудша дар Сада ҷашн мегиранд. Дар Сада ҷашн мегиранд. Рӯзо дароз шудану шабҳо кӯтоҳ шудану офтоб яъне ҳамон шурӯъ мекунад ба ҳамон чизе, ки мисол чӣ хеле дар Сада яъне ҳамон зоиш асту дар ҳамон бай ин ҳам яке аз ҳамон рамзҳо, яъне оташу як рамзаш оташу як рамзи дигараш ҳамин офтоб аст. Яъне ҳамин ду чизи асосие, ки ҳамон бай кардан. Ва дар худи ҳамон мо агар ба таърих назар афканем, ки дар адабиёти классикии форс тоҷики мо, дар Шоҳномаи Фирдавсӣ, дар Осорулбоқияи Абурайёни Берунӣ ва дар дигар китобҳо роҷеъ ба ҳамин яъне ривоятҳо ҳастанд, ки яъне ин ҷашнҳои аҷдодӣ, ки мисол чӣ хеле дар Осорулбоқия оварда шудааст, ки аз калимаи сад гирифта шудааст, лекин дар вай китоб дар бораи роҷеъ ба ҳамин ҷашни Сада, яъне Фирдавсӣ дар Шоҳнома бай мекунад, ба Ушанги Пешдодӣ ҳамин чиза нисбат медиҳад. Яъне ба устурааш, яъне устураи, агар устураи Садаро бинем, бо устураи Ҳушанг тавъам аст. Яъне нисбат дода мешавад. Баъзеҳо муътақиданд, ки яъне Сада дар замони ҳамон ё Каюмарс, Исфандиёр, Фаридун ва Ҷамшедам нисбат медиҳанд ҳамин ҷашн, чуноне ки ба Манучери Домғонӣ як шеър дод: «Ҷашни Сада амиро расми кибор бошад, ин оини Каюмарс, Исфандиёр бошад». Яъне ҳамун ҳам замони пайдоиши инсон дар симои Каюмарс сада ҳам пайдо шуд, сада ҳам пайдо шуду, яъне то давраи Ҷамшед, яъне ҳам ба Ҷамшед ҳам нисбат медиҳам, ба Фаридунам, яъне ҳамун бай кардам. Ё дар ҷои дигар мо мисол ҳамун Унсурии Балхӣ мега, ки сада ҷашни мулуки номдор аст, зи Афредуну аз ҷам ёдгор аст. Яъне чӣ хеле ки аз ҳамун замон, яъне ба ҳамун шоҳ нисбат дода шудагӣ, ки дар Шоҳномаи Фирдавсӣ роҷеъ ба ҳамин, яъне ҳам ба тариқи ҳамун мегӯем ки назму ҳам наср, яъне роҷеъ ба ҳамин ҷашни аҷдодии мо бай шуд. Ва ин яъне на фақат дар Тоҷикистон, балки дар Эрону дар дигар давлатҳои мо, яъне ҳамин ҷашне ки махсус ҳастанд, яъне дар ҳамун ин аслан ҷашни табиат аст, ҷашни деҳқон аст. Яъне дар баъзе минтақаҳо мо агар назар афканем, ки яъне ин як нав ҳамун ба баҳор ҳамон чизе бай кардан, баъзе ҷое ки мисол табиати гармтар мебиёд, яъне ба кишту кори баҳорӣ оғоз, ҳамин дар баъзе минтақаҳо ки мисол ҳамон ҷои гармтар аста, яъне ҳамон шурӯъкунӣ ба ҳамон кишту кору ба ҳамон ниҳолшинонӣ, дарахтшинонӣ, ҳамин чизо нисбат медиҳам. Ва мо бай мекунем, яъне дар замони истиқлолият аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҳамин ҷашнҳои аҷдодии мо аз сари нав, яъне эҳё кардану ба ҷаҳониён муаррифӣ карданд, ки мо дар ҳақиқат таърихи зиёда аз чанд ҳазорсола доштан, чӣ хеле ки мо дар боло қайд кардем. Ва соли 2023 дар яъне ба ЮНЕСКО, аз тарафи ҳамин ЮНЕСКО ҳамин ҷашни сада қабул карда шуд ҳамчун ҷашн. Ва ҳамасола аз тарафи олимони ҳамун соҳа, ки мисол дар самти мо мегӯем, ки мисол ҳамун таърихшиносон ё адабиётшиносону фолклоршиносон, яъне барномаҳои ҷолиб, хондани боб, ва аз тарафи олимонам китобҳои зиёде, яъне дастраси хонандаи мардуми тоҷик гардиданд, ки яъне ҳам бахши ҳамун чизҳои таърихио, ҳам бахши ҳамун баёе ки роҷеъ ба ҳамин ҷашне, ки дар ҳақиқат ки мисол ин ҷашни динию мазҳабӣ нест, яъне ҷашни мардумӣ аст, ё ҷашни мисол мо мегӯем ҷашни табиат, ки мисол май мекунем, ё ҷашни деҳқонӣ, яъне ба ҳамин чизо май мекунанд. Ва дар оянда ҳам ҳамин худи Институти забон ва адабиёти ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ ҳам дар шӯъбаи фолклор ҳам бойгонӣ дорем, ки аз кишварҳои ҳамсоя ҳам, яъне бойгонӣ ки дар замони шӯравӣ, дар 70 соли шӯравӣ, ки аз худи мана Узбекистон, яъне ҳамун Самарқанд, Бухоро, Тоҷикистон ва қисман аз Афғонистон ҳам дар давраи ҳамин экспедитсияи ҳамун фолклорӣ ҳамин маводо гирдоварӣ шуданду дар ҳамон хазинаи бойгонӣ мо нигаҳдорӣ мешаванд. Ва мо ҳам кӯшиш мекунем, ки дар оянда ҳамин бойгониҳо, яъне ҳамон таъриху ҳамон чӣ хеле мисол ҳамон қисмати ҳамон назму наср, яъне рубоиҳо, қиссаҳо, ҳамон чизҳоро дастрас хонандаи мардуми тоҷик гардонем. Ва дар оянда кӯшиш мекунем аз ҳамин хубтару беҳтар ҳамин. Баргардем, Абдуламинҷон, ба мавзӯи сада. Ва гуфтед, ки як баҳси умумие ҳаст, ки аз рақами 100 бо рақами шумораи 100 марбут аст, ва як баҳси дигаре ҳаст, ки масалан бузургтарин донишмандо ва фарҳангшиносҳо ва устурашиносҳо ба он такя мекунанд, Меҳрдоди баҳор масалан, ва аз ин қабил, масалан Ҳошим Разиву дигар донишмандҳо мегӯянд, ки сада ба маънои зоҳир шудан ва бурӯз кардани офтоб ё ки хуршед аст, ба ин маъно аст, ва ҳамон баромадаш аз ҳамон масалан 40-умин рӯзи таваллудаш аст, чуноне ки гуфтем. Акнун ба ин мавзӯъ суҳбат кунем, ки шумо масалан дар он экспедитсияҳое ки мегзаронед, гузарондед дар қисматҳои масалан кӯҳистони Тоҷикистон, қисматҳои шарқи кӯҳистону ғарби кӯҳистон ино рафтед, дидед, кадом маросимот ё ки русуми оину суннатҳои садаро метавон мушоҳида кард, масалан дар қисматҳои Тоҷикистон, агар ба назар гирем аз рӯи он экспедитсияҳо ё ки сафарҳое ки таҳқиқотҳои саҳроие ки дар ин замина ҷиҳати гирдоварии маводи адабиёти шифоӣ ё фолклорӣ анҷом додаед, кадом масалан оину суннатҳошо метавон имрӯз гуфт, ки масалан дар қисмати Бадахшон ҳаст, ё ки дар қисмати масалан Дарвозу Ванҷ ё ки дар қисмати Яғноб ҳаст, аз ин тараф агар бигирем, ё ки дар қисматҳои дигари Тоҷикистон ҳамон намунаҳои маросимоти садавӣ? Ин яъне ҳамон расму оиное, ки мо бевосита дар бораи ҳамин чизҳое, ки мо дар болоам зикр кардем, ҳамин ҳамаи ҳамон ҷашнҳош, лекин асосии ҳамин ҷашни сада, яъне ҳамон як чизи ҳаминаш худи аста рамзи ҳамин оташ аст. Оташ, яъне дар ҳамин охири ҳамасола, дар ҳамон моҳи январ, яъне ҳамин ҷашни сада баргузор мегардад. Ва ҳамон шаб, яъне як оташ мекунанду гирди оташ одамон давр мезананд. Орзу ният мекунанд, яъне ниятҳое ки нисбат ба ҳамун соли пешомад, яъне барои ҳамун мисол мо аз қабили мисол ҳамин деҳқонон, ки мисол имсол соли серию пурию пурфайзу баракат биёду, барои ҳамон бай худи деҳқон, яъне соли бобарор бай мекунанд. Хай, баъзе одамои дигар орзу мекунанд гирди ҳамун бай оташ, яъне ният мекунанд, яъне ҳамун як чиз ихлос, як ихлос, як боварию як маросиме ки ҳастай. Баъд аз ҳамоне ки як дастархон мекунанд, гирди ҳамон дастархон, ки мисол як рамзи ба ки мисол ҳамун чизҳои рамзи ба мисол сафедию сурхӣ, хеле ки дар худи мана ҳамун ҷашни Ялдое, ки мисол анор яке аз ҳамон рамзо ҳастай. Дар ҳамин ҷашни ҳамон Садам ҳамон оғози ҳамон чиз аст, яъне ҳамон офтоб, ғуруби офтоб, як чизе ҳамон сурхи, ҳамон мо мегӯем ки мисол анор ё ҳамон себи сурх, яъне ҳамин як чиз рамзи ҳамон чизи вай шудан аст, офтоб астай. Баъд ё ҳамон чизи сафедӣ, инам ки мисол дар рӯи ҳамон дастархон, суфраи идона, идона ки ҳастай, яъне ин як софию покӣ, як чиз дигари ҳамон сафедӣ, яъне софию покӣ будани ҳамон вай мекунанд, яъне ният мекунанд ки одамо, яъне дар гирди ҳамон дастархони ҳамон вай ҷамъ мешаванд, суҳбат мекунанд, яъне қиссахонӣ мекунанд, сурудхонӣ мекунанд, рақсу бозӣ мекунанду баъд бо давоми ин, яъне ҳамон тамоми шаб гирди оташ бай мекунанд, суҳбат мекунанд, гап мезананд, орзу ният мекунанд то ҳамон рӯшан шудани ҳамон офтоб. Ин як чизи дигари ҳамон вай ҳаста, яъне ҳамон ҳам оташ ҳасту ҳам як рамзаш, як дигар ҳамон худи, яъне ҳамон офтоб, то ҳамон рӯшанӣ ҳам офтоб, яъне ҳамон баъзе ҳамон чизҳои аҳриманӣ ҳам ҳаста, чӣ хеле ки дар Шоҳномаи Фирдавсӣ қайд карда шуд, ки мисол бевосита ҳамон чизои барои ҳамон худи ҳамон аз як нав аз чиз баромадан, аз ҳамон сардиву хунукиву ҳамон чиз торикиву ҳамон ҷоилӣ ба ҳамон чизи рӯшанию ҳамон чиз, яъне ин яке аз ҳамон рамзҳои вай ҳастаю. Ҳамон бевосита мо қайд кардем, ки мисол ҳамон таомҳои махсусам фақат дар ҳамин ҷашн аст, ки мисол дар ҳар як ҷашн, ҳар як маросиме ки дорад, вобаста ба ҳамин чизи худ, яъне ҳамон таомҳои махсуси худша дорад. Дар куҷо, масалан, дар Бадахшон агар ба назар гирем, дар кӯҳистони Бадахшон дар кадом ноҳияҳо шумо ҳамин чизҳоро мушоҳида метавонед? Хай, дар баъзе ноҳияое ки мо мисол аз қабили дар худи ҳамин ноҳияи Рошқалаву дар ноҳияи вай Рӯшону Ишкошиму, яъне ҳамон чиз аз ҳамон замонам ки, яъне ҳамин рамзое ки бевосита ҳамин як чизи асосӣ ҳамин ҳам мо гӯем ки мисол оташ аст, ки мисол ҳам дар Наврӯз ҳам ҳамин чиз аст, ки мисол мо аловпарак мекунем дар Наврӯз, яъне дар худи ҳамон Сада ҳам ҳамин оташ чизи махсус, рамзи асосӣ. Як расмаш ҳамон гаштан гирди он ва аз болои оташ оташ паридану орзу ният нек кардану. Ба баъзе ба як ҳастанд, ки мисол як риштаю як чизе ки аз ҳамон чиз ба гирифта, яъне дар дуруни оташ мепаранд, яъне ҳамон бало аз ҳамон ҳамаи ҳамон чизо бай мекунанд. Чӣ хеле ки мисол мо бай кардем, дар боло қайд кардем, ки мисол дар Шоҳномаи Фирдавсӣ, ки мисол ҳамон чизои аҳриманию ҳамон чизои бай ки бевоситу адовату кудурату бадиву бадиву, яъне ба ҳамон некию ба ҳамон рӯзе бай кардан, яъне офтоб рӯз ба рӯз бай мекунад, ки яъне ҳамон рӯзо, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, мисол рӯзо дароз шудану шабо кӯтоҳ шудану, яъне бо ҳамон фоли неки ҳамин чизам дар ҳамин бай мешавад, ки яъне дар ҳамин оташе ки бай мекунад, яъне фоли нек худи ҳамон ҳамон деҳқоне ки барои ҳамон оғози ҳамон киштукори баҳорӣ, барои ҳамон ният кардан ба ҳамон чиз бай, яъне ҳамон ҷашни табиат ҳам агар гӯем, мо хато намекунем, ки мисол аз ҳамон замонҳо то ба имрӯз омадану бо номҳои бай гуфтанд, ки мо баъзе вақтҳо мегӯем, ки мисол дар гӯшаи фаром ино дар гӯшаи фаромӯш бо номҳои бай гуногун то ба имрӯз омада расид. Ҳарчанд ки имрӯз мо ҷашни Сада мегӯем, лекин як вақт ҷашни мисол ҳамон деҳқон мегуфтанд ё ҷашни ҳамон бай мегуфтанд, оғози кори баҳор ё ҳамон баёи ки ҳаста, яъне ҳамон чизҳо бо номҳои гуногуну, лекин аз байн нарафта то ба имрӯз омада расиданд. Ва имрӯзам ҳамин ҷашнҳо, яъне аз тарафи ҳамон ҳам аз тарафи олимону ҳам аз тарафи баё кӯшиш бай мекунад, ки оянда бо ҳамин чизо хубтару беҳтар бояд гузаронда шавад ва мо бояд ба ҳамин чизо, яъне дар давраи истиқлолият. Хеле ки мисол дар ҳамон замонҳои қадиме, ки баъзе чизҳои махсус ё дар баъзе ҷашнҳое, ки бозиҳои махсус ҳастанд, ё ҳамон чизҳо, ки ё мисол ба ҳамасолае, ки ҳамин дар замони истиқлолият як, агар мо хато накунем, як 10-15 соли охир, ки мисол дар рӯзи ҳамон ҷашни Сада дар тамоми ҳамон боғҳои фарҳангию фароғатӣ бо як намоиши ҳамон чизи худи ҳамон чизҳои деҳқонӣ, яъне дарахту аз қабили ҳамон дарахтҳои ниҳолҳои барои ҳамон шинондану аз тарафи ҳамон мо мегӯем, ки мисол ҳамон Академияи кишоварзӣ ё ҳамон баёе ки ҳастанд, яъне ба намоиш гузошта мешаванд, ба ҳамон баёи худи ин на маҳсули дасти кишоварзону барзгарони мо. Барзгарон ҳастанд. Яъне ин аллакай ба як анъана даромад, ки дар тамом минтақаҳо, то ҳатто дар мактабҳо ҳам барномаҳои махсус роҷеъ ба ҳамин ҷашн бай мекунанд аз тарафи ҳамон баё, яъне бо як мусиқӣ, бо як ҳамон баёе ки расму суннату анъанае ки ҳаста, яъне ҳамон чизҳо ба намоиш гузошта мешаванд. То ҳатто аз тарафи ҳамон чизҳоам дар ҳамон бай мекунанд, таомҳо ё ҳамон чизҳое ки бай мекунанд, хусусан аз тарафи ҳамон корхонаҳои бай, яъне ҳамон барои озмунам, яъне бай кардан, иштирок кардан, соҳиби ифтихорнома. Гузарондани озмунҳо дар ҷараёни ҷашни Сада ҳастанд. Ва дар охира мо кӯшиш мекунем, ки мо олимонам бояд ҳамин чизҳоро дар оянда хубтару беҳтару барномаҳои вай ки махсусе, ки мисол имрӯз аз тарафи ҳамон телевизиону радио, мана рӯзномаҳо, аз тарафи ҳамон олимон китобҳое ки дастраси хонандаи мардуми тоҷик гаштаистанд, аллакай солҳои пеш мисол дар ҳамон китобҳо, баъзе китобҳое ки аз тарафи олимон чоп шуданд, яъне чанд ҷашн, ҳам ҷашни Сада, Наврӯз, Меҳргон, мисол китоб чоп мешуд, китобҳои ҷашнҳои маросими ё мардуми. Имрӯз бевосита ҳар яке ҳамин китобҳо аз тарафи олимони мо дар алоҳидагӣ, китоби ҷашни Сада алоҳида, ҷашни Тиргон алоҳида, ҷашни Меҳргон алоҳида, яъне ҳамин чиз дар ояндаам бо аз ҳамин тарафи олимон, аз тарафи ҳамин баё хубтару беҳтар баромонда мешавад. Ташаккури зиёд. Фикр мекунам, ки бинандаи арҷманди мо аз он чи ки шумо мухтасаран дар бораи ҷашни Сада ва оину суннатҳо маросимотеш, ки ҳанӯз зинда ҳастанд, миёни мардум ҳастанд ва дар пайи эҳёшавӣ ҳастанд, дар бораи онҳо суҳбат кардед, дар бораи минтақаҳое ки, махсусан минтақаҳои кӯҳистоние, ки аз ин ҷашн тамҷид мекунанд, маросимҳоша идома медиҳанд ва давлату ҳукумати мо ҳам дар 20 соли ахир пайи ҳамин кор аст, иқдомоте ки дар ин замина сурат мегирад барои эҳёи ин ҷашнҳои миллӣ аст, чунки ин ҷашнҳо хотираи таърихии моро, ҳуввияти моро месозанд ва шакл медиҳанд. Ва аз ҷумлаи бузургтарин ҳамин ҷашнҳо ҷашни Сада ҳаст. Ва аз фурсати муносиб истифода бурда, бинандагони арҷманд ва шуморо ба фарорасии ин ҷашни бузурги аҷдодӣ, ки дар баробари ҷашни Наврӯз хеле муҳтараму муҳташам аст, табрику таҳният мегӯям ва умеду орзу мекунам, ки мардуми мо бо эҳё кардани ин ҷашнҳо аз нав худашонро мешиносонанд ва бузургӣ ва шукӯҳи фарҳанг ва азамати тамаддуни моро ба ҷаҳониён ба таври бояду шояд муаррифӣ месозанд. Бори дигар ташаккур, ки даъвати моро пазируфтед ва як суҳбати кӯтоҳ ҳам ки бошад, суҳбати ихтисосӣ дар заминаи ҷашни Сада анҷом додем. Поёни барномаи мо ҳаст. Рӯзгори хушу бардавом ва айём ба ком.